вазорати молияи Тоҷикистон изҳори омодагӣ дорад, ки фармони аз 1 сентябр то 15% боло бурдани маоши кормандони буҷавӣ иҷро хоҳад шуд. мо дар бюҷет ин маблағҳоро пешбинӣ кардаем ва тарҳи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи зиёд намудани музди меҳнат аллакай омода шудааст. лоиҳа дар баррасии вазорату идораҳо қарор дорад. меъёри 15% боло бурдани маоши кормандони буҷавӣ дар оғози сол эълон шуда буд, замоне ки буҳрони коронавирус ҳанӯз ҷаҳонро такон намедод. кормандони оддӣ 15% боло бурдани маоши моҳонаро дар шароити мушкили коронавирус ва боло рафтани қимати молу маҳсулот ва зиндагӣ ночиз медонанд. 15% мизерне барои зиндагӣ ҳеҷ намешавад. Агар 1000 сум ба 150 сум зиёд мешавад, охириш 230-140 сум мешавад. хулоса зиндагӣ намерасадем. аксари кормандони бахши буҷавӣ бар инанд, ки даромади аслии онҳо аз маоши кори асосияшон нест. ё кори изофӣ мекунанд, ё кишоварзиву чоропарварӣ доранд ва ё фарзандони муҳоҷири корӣ. хел умумӣ баҳогузорӣ кунем кофӣ ҳам нест. лекин ба ҳар ҳол ба қадри имкон андак боланд шудан як бо мешава масалан як зиндагии хубтар кардан. ҳафтаи қабл саҳифаи Озоди видео пурсиши ғайрирасмие анҷом дод, ки барои зиндагӣ дар Тоҷикистон чанд пул кофӣ аст. аз 31 000 нафаре ки овоз додаанд 85% 3000 сомонӣ барои зиндагӣ дар Тоҷикистонро кофӣ медонанд.